ҳар як тоҷик бояд ия донад. Тиллоҳои дарёи Окс ё ки амударёи имрӯза ёфт шуд. Ин ҳамин аст. И тиллоҳое ки дар тахти сангини имрӯзаи Тоҷикистон наздикишда ёфтагӣ буданд, айни ҳол дар осорхонаи Бритониё ҳаст. Ин яке аз муҳимтарин ёфтаҳои таърихӣ ҳаст. Айни ҳол че гуфтем, дар осорхонаи Бритониё ҳаст. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дархост кардаги ки я баргардонанд, аммо ҳоли бар нагардонданд ва ҳамаш тиллояи. Тилло ва нуқра, ина ёш тиллоан албатта. ҳар як тоҷик бояд ия донад. Ина я диден сарпӯша, кӯлоҳ не? И кӯлоҳи сакаҳо ҳаст. Ва инаш бошад кӯлоҳа дидед, мисли кӯлоҳе ки имрӯз дар Афғонистон мепӯшанд, ин ҳамун борин аст. Аммо инаш аз сакаҳо аст ва ина қадимтарин бузургони мо мепӯштанд ва ин яке аз ёфтаҳои тиллоҳои Окс аст, яъне омударёе ки дар назди тахти сангини Тоҷикистон ёфта шуда буд. Инашам бошад, дар ин ҷо шумо метавонед бибинед чӣ гуна либосҳо мепӯшиданд бузургони шумо. Кӯлоҳаша бинед чӣ гуна ҳаст. Инашро бибинед. Хулоса ин ёфташудаҳои Оксу ки дар назди тахти сангини Тоҷикистон ёфта шуда буд, яке аз муҳимтарин нишонаҳои таърихи мо аст, бародарон. Ин ҳар як тоҷикистонӣ ҳатман бояд донад. Ва ин ёфташудаҳо дар асри 4-5 то миллод сохта шудагӣ буданд, фаҳмидед? Ва агар ки ягон турку муғул шумо гӯяд ки сакаҳо ино турку муғул буданд, суол тед ки чаро ин ёфташудаҳоя дар Тоҷикистон ёфтанд ва ин ёфташудаҳо 4-5 асри то миллод сохтагӣ буданд. Дар он вақте ки на турку муғул ягон кас набуд дар ин ҷоҳо. Фаҳмидед? Ин шахмат мешавад. Тамом.